салом бинандаи арзманд. Дар 4 шаҳри бузурги дунё Лондон, Сюрих, Бостон ва Нью-Йорки Амрико маъракаи ролдшоу ва ё фурӯши саҳмияҳои давлати Тоҷикистон ба анҷом расид. ба гуфтаи нозирони ин маърака, ин натиҷаи он барои Тоҷикистон беҳисобиқа будааст. як ҳамсӯҳбати радиои озодӣ ки дар яке аз маъракаҳои роудшоу дар шаҳри Лондон бевосита ширкат кардааст, гуфт дар охирин рӯзи намоиш фурӯши коғазҳои қиматноки давлати Тоҷикистон сармоядорон аз кулли кишварҳои дунё ҳудуди 4.5 миллиард доллар барои хариди ин коғазҳои қиматноки давлати Тоҷикистон мароқ зоҳир карданд ва дар натиҷа давлати Тоҷикистон тавонист 500 миллион доллар коғазҳои қиматноки ки нашр карда буд бифурӯшад ва ин сармояҳо тавре медонем барои сохтмони нерӯгоҳи барқи обии роғун дар Тоҷикистон масраф хоҳанд шуд. Баҳраи ин коғазҳои қиматнок, баҳраи солонаи коғазҳои қиматнок 7.1% солона мебошад, яъне Тоҷикистон ӯҳдадор мешавад ки ҳар сол ба онҳое ки коғазҳои қиматнокашро харидорӣ кардаанд 7.1% баҳраашро баргардонад. ёдовар мешавем коғазҳои қиматноки давлати Тоҷикистон нашр кард гардиши 10 сола доранд, яъне ин ба он маъност ки давлати Тоҷикистон ӯҳдадор мешавад пас аз 10 сол пурра маблағи ки тавассути фурӯши ин коғазҳои қиматнок аз сармоядорон дарёфт карда буд ба онҳо бозпас бигардонад, албатта бо баҳрааш.